салом ба бинандагони вафодори радиои озодӣ, чун ҳамеша дар ҳамин вақт сархати рӯйдодҳоро ба шумо пешниҳод мекунем. имрӯз 11 апрел аз болоравии нархи истифодаи оби ошомиданӣ ва корез дар шаҳри хуҷанд мегӯем. домулло абдулҳанонро ба гуноҳи ифротгароӣ зиндонӣ карданд. ҳалокати боз як маҳбуси тоҷик дар ҷанги Украина ва шаҳрдори Москав ба ҷанҷоли бунёди масҷид дахолат кард. хабарҳои дигар низ ҳаст. дар ҳоле ки нирӯҳои русия ҳамлаҳо ба манотиқи шарқии Украинаро идома медиҳанд, мансабдорони амрикоӣ талош доранд сарчашмаи нашри асноди махфии амрикоро ташхис кунанд. дар байни ин ҳуҷҷатҳо нақшаҳои амалиёти низомии Украина ҳам интишор шудааст. ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Украина 11 апрел иброз дошт, ки нирӯҳои русия шаҳрҳои вилояти Донецкро бомбаборон карданд, вале ҳамлаҳо хунсор шуданд. рӯзи сешанбе Кореяи ҷанубӣ изҳор намуд, ки як бахши бузурги асноди махфии нашршуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ки таъмини аслиҳаи Кореяи ҷанубӣ ба Украинаро дар бар мегирад, тақаллубӣ аст. як шаҳрванди Тоҷикистон, ки дар Русия зиндонӣ буд, дар ҷанги зидди Украина кушта шудааст. пайвандони Муҳаммаҷон Комилов 30 сола мегӯянд, ӯ 6 моҳ қабл дар ҷанги Украина ҳалок ва дар қабристони Ногинский вилояти Москав дафн гардидааст. ба нақли онҳо, Муҳаммаҷон сокини ноҳияи Ваҳдат дар соли 2021 бо ҷурми қочоқи маводи мухаддир ба 5 соли зиндон маҳкум шуда дар як маҳбаси Москав буд. соли гузашта аз маҳбас ба ҷанг бурда шудааст. пайвандонаш гуфтанд, мақомоти Русия баъд аз ним соли кушта шуданаш ба онҳо хабар доданд. ҳоло онҳо дар Москав талош доранд ҷасадашро ба Тоҷикистон баранд. дар як навори видеое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудааст, модари Муҳаммаҷон дар назди қабри ӯ гирья дорад. аз маҳбуси кушташудаи тоҷик 2 фарзанд, як духтару як писар боқӣ мондааст. то кунун номи тақрибан 20 шаҳрванди зиндонии Тоҷикистон дар Русия, ки дар ҷанги Украина кушта шуданд, расонаӣ гардид. додгоҳи вилояти Хатлон рӯҳонии 51 сола Абдулҳанон Маноновро, ки дар тӯи бародарзодааш монеи рақсу суруд шуда буд, 6 сол зиндонӣ кард. ҳукм дар охири ҳафтаи гузашта эълон шуд. додрас ӯро ба даъват ба ифротгароӣ гунаҳкор кард. дар моҳи январи имсол дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе нашр шуд, ки як рӯҳонӣ монеи рақсу суруд дар ҳавлие шуда бо лаҳни тунд меҳмононро меронад. баъди ин ҳодиса ӯро боздошт намуданд. вазорати корҳои дохилӣ рӯзи 27 январ гуфт, рӯҳонӣ Абдулҳанон Манонов ҷашни арӯсии ҷиянашро дар ҷамоати меҳнатободи ноҳияи Кушониён ба ҳам зад. бинандагони азиз, дар ин мавзӯъ дар барномаи ахбори озодӣ дар давоми рӯз муфассал суҳбат хоҳем кард. шаҳрдори Москав ба баҳси бунёди масҷиди нав дар ин шаҳр хотима гузошт. нахуст қарор буд сохтмони масҷиди мазкур, ки барои 60 000 намозгузор пешбинӣ шудааст, дар наздикии кӯли Святои Озера дар минтақаи Косина сурат бигирад. аммо ин тасмим бо мухолифати сахти мардуми маҳаллӣ рӯбарӯ шуд, зеро ба гуфтаи онҳо ин кӯл дар як макони барои православҳо муқаддас ҷойгир шудааст. баъди он ки ҳазорон шаҳрвандони норозӣ бар зидди сохтмони масҷид эътироз кардаву имзо ҷамъ оварданд, Сергей Собянин эълон кард, ки барои бунёди масҷид дар ноҳияи Косина Ухтомск қитъаи замин ҷудо карда шудааст. ба ҳамин тартиб масҷиди нав дар наздикии истгоҳи метрои Косина сохта мешавад. феълан дар пойтахти Русия ҳамагӣ 4 масҷид мавҷуд мебошад, ки тавони ғунҷонидани тамоми хоҳишмандони иштирок дар намози ҷумъаро надоранд. бинобар ин бештариҳо маҷбур мешаванд, ки намози худро дар кӯчаҳои атрофи масҷидҳо бихонанд. вазъи духтарчаи 2 солаи тоҷик, ки дар вилояти Ленинград аз ошёнаи 4 ба замин афтода буд, беҳтар шудааст. консули генералии Тоҷикистон дар Санкт-Петербург мегӯяд, кӯдаки тоҷик, ки 9 апрел дар ҳолати вазнин ба беморхона интиқол ёфта буд, зери муроқибати доимии пизишкони Санкт-Петербург қарор дорад. тибқи фарзияи пешакӣ, ноболиғ аз беназоратии падару модар аз тирезаи хона ба замин афтодааст. дар рӯзи сарзадани ҳодиса модари ӯ ба рӯбучини хона машғул будааст ва тирезаро кушода мондааст. аз рӯи ҳодиса тафтишот ҷараён дорад ва маълум нест, ки нисбати волидайни кӯдак барои саҳлангорӣ парванда боз мешавад ё не. феълан Сарвинозӣ Ҳасан, модари ин тифл, барои надоштани ҳуҷҷатҳои будубош ва регистратсия дар шӯъбаи полис нигаҳдорӣ мешавад. дар рӯзи душанбе чаноқ садамаи маргбор рух додааст. бино ба иттилои ширкати АРС, ки масъули нигоҳубинии ин роҳ мебошад, дар километри 16 шоҳроҳ ронандаи мошини тамғаи Opel дар сари чамбарак хоб мекунад. дар натиҷа худрав ба дарахти канори роҳ бармехӯрад. дар пайи садама 1 нафар ҳалок ва 4 каси дигар маҷрӯҳ шуданд. ширкат аз ронандагон хостааст бахусус дар моҳи Рамазон ҳангоми ҳаракат дар роҳ эҳтиёткор бошанд. дар Тоҷикистон садамаҳои нақлиётӣ зиёд рух медиҳанд ва солона садҳо нафар дар ин садамаҳо ҳалок ва ё маҷрӯҳ мегарданд.
аз 1 май сокинони шаҳри хуҷанд барои истифодаи оби ошомиданӣ ва корез пули бештар хоҳанд дод. Бино ба итлои масъулони хуҷанд обу канал тибқи нархномаи нав ки бо идораи зидди инҳисорӣ мувофиқа шудааст, шурӯъ аз моҳи оянда нархи 1 куб оби нӯшокӣ ба 1 сомониву 44 дирам баробар мешавад. ҳоло маскунони шаҳри хуҷанд барои 1 куб об 1 сомониву 20 дирам медиҳанд. ҳамчунин қимати обу корез аз 80 дирами феълӣ ба 96 дирам боло бурда мешавад. дар хуҷанд водоканал таъкид мекунанд ки болоравии нархи оби ошомиданӣ ба афзоиши қимати нерӯи барқ ва пӯшонида нашудани хароҷоти дигар вобаста мебошад. бори охир нархи об дар хуҷанд соли 2019 боло рафта буд. бинандагони меҳрубон, дар ин қисмати барнома бароятон дар бораи қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳем ки аз ҷониби Бонки Миллӣ таъин мешавад. қурби рубли русӣ имрӯз низ андаке поин рафта 1000 рубл 133 сомониву 50 дирам арзиш дорад. 1 доллар 10 сомониву 91 дирам муқаррар гардааст ва 1 евро бошад 11 сомониву 86 дирам. дӯстони азиз, бо сипос аз якояки шумо ки то поёни барномааморо тамошо кардед. ёдатон наравад ки дар пеш ахбори озодӣ дорем. то он дам дар паноҳи худо бошед.